моҳи август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҷараёни корҳо дар нақби дастрасии сохтмонӣ АСТ-3 шинос шуданд. ин нақб аз сатҳи баҳр дар баландии 1043 метр воқеъ буда дарозии он 387 метрро ташкил медиҳад. айни замон корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж ҷараён дорад. ҷалби коргарону мутахассисони баландихтисос ва тибқи талабот пеш бурдани раванди сохтмон ҷиҳати мутобиқ ба меъёрҳои пешбинишуда ба анҷом расонидани корҳо мусоидат кардааст. дарозии ин нақб 387 метрро ташкил мекунад. то ин дам мо 270 метри ин нақбро ба анҷом расондем. дар нақб мутахассисони дараҷаи баландихтисос кор мекунанд. техникаи муосир ба мо мерасад. ҳаҷми лоиҳавии корҳои нақбканӣ 22163 метри мукаабро ташкил медиҳад. то имрӯз корҳои иҷрошуда зиёда аз 12000 метри мукааб ва корҳои боқимондаи нақбканӣ 10136 метри мукаабро ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон коргарону мутахассисон ва масъулини марбутаро ҷиҳати истифодаи самаранок аз имконоти мавҷуда таҳкими раванди сохтмон ва дар муҳлати муайяншудаи лоиҳавӣ ба анҷом расонидани корҳо вазифадор намуданд. дар нақби мазкур корҳои сохтмонӣ дар се сам иҷро гардида, корҳои нақбканӣ ба дарозии 270 метри тӯлонӣ иҷро гардидааст. назорати иҷроиш ва корҳои сохтмонӣ аз тарафи комиссияи техникии доимиаmalкунанда ба тариқи шабонарӯзӣ ба роҳ монда шудааст. дар асоси талаботҳои меъёр қоидаҳои сохтмонӣ назорат бурда мешавад. дар шохаи айни нақби сохтмонии қабати чорум корҳои нақбканӣ ва мустаҳкамкунии муваққатӣ дар ҳаҷми 128401 метри мукааб ба анҷом расонида шудааст. барои пешбурди кор техникаи замонавӣ ва мутахассисони баландихтисос ҷалб карда шуданд. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба кори сохтмончиён баҳои баланд дода нақши нерӯгоҳи барқи обии Роғунро барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон муҳим арзёбӣ карданд. ҳоло васлу насби анкерҳо, корҳои сементатсионӣ ва бетонхобонӣ аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж ҷараён дорад. айни замон мо дар қабати чоруми нақби обпарто қарор дорем. кор дар ин самт рафта истодааст. корҳои аввалин дараҷа ба анҷом расидааст. аз ҷумла корҳои нақбканию хокбардорӣ, бетонхобонӣ, набрезпошӣ, анкермониҳо ба анҷом расидааст. самти дуюм бошад корҳои сақфи кафи нақб, хобондани бетон. аллакай дар дарозии 98 метр бетонхобонӣ ба анҷом расидааст. инчунин корҳои арматурбандӣ бошад, идома дорад. бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун заминагузори рушди дучанди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат маҳсуб меёбад. бо дар назардошти ҳамин коргарону мутахассисони ин иншооти азими аср мақсад гузоштанд ки уҳдадориҳоро мутобиқ ба талабот бо сифат ба анҷом расонанд ва дар бунёди ин иншооти аср саҳмгузор бошанд. мо аз соли 2007 дар нерӯгоҳи сангтуда 1 кор кардем. аз соли 2009 ин ҷониб дар нерӯгоҳи барқии обии Роғун кор ва фаъолият карда истодаем. Роғун ин ояндаи миллати мост. ба хотири ояндаи дурахшони миллатамон кор ва фаъолият карда истодаем. яке аз наслҳои ҷавони давраи соҳибистиқлолӣ фахр аз он мекунам ки дар чунин иншооти бузурги аср саҳми худро гузошта истодам. ҳамчунин президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳолати бинои дарвозаҳои садамавӣ, таъмирӣ ва асосии нақби сохтмонии қабати чорум шинос шуданд. иншоот аз сатҳи баҳр дар баландии 1099 метр ҷойгир буда дарозии он 70 метр, паҳноияш 18 метр ва баландияш 22 метрро ташкил медиҳад. корҳо дар иншоот аз ҷониби ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж анҷом дода мешавад. вазифаи асосии иншоот ба танзим даровардани фаъолияти нерӯгоҳ дар давраҳои зарурӣ ба ҳисоб меравад.
дар нақби сементатсионӣ ва заҳкашӣ корҳои бетонхобонии конструктивӣ аз тарафи коргарону мутахассисони ҷамъияти саҳомии кушодаи тоҷик гидроэлектромонтаж иҷро карда шуда истодааст. роғун ояндаи дурахшони миллати мо аст. айни замон мо дар нақби сементатсионӣ қабати сеюм қарор дорем дар тарози 1124. дар ин нақби номбурда ба миқдори 605 метр корҳои нақбканӣ ба анҷом расида, айни замон ба ҳаҷми 125 метр корҳои арматурбандӣ бетонгирӣ ба анҷом расида ва идома дорад. вазифаи нақб аз корҳои сементатсионӣ кардан аст. баъди ба анҷом расидани корҳои бетонгирӣ дар сатҳи чуқурии 80 метр тақрибан 90 метр корҳои ҳаффорӣ меравад ва баъд аз он барои пардаи оббандро ташкил кардан сементатсия карда мешавад. корҳои нақбканӣ 29885 метри мукааб ва корҳои бетонхобонӣ 347 метри мукаабро ташкил медиҳад. айни замон арматурбандӣ ҷиҳати идома додани корҳои бетонхобонӣ ҷараён дорад. сифати кор ҳамарӯза назорат карда шуда мутобиқ ба талабот анҷом дода мешавад. дарозии нақби сементатсионӣ ва заҳкашӣ тибқи лоиҳа 605 метр буда. нақби мазкур барои иҷрои пурраи корҳои сементатсияи пардаи оббанд ва заҳкашӣ хизмат мерасонад. бунёди нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар самти расидан ба истиқлолияти комили энергетикӣ саҳми калон мегузорад ва коргарону мутахассисони ин иншооти азими аср бо истифода аз шароити зарурӣ дар майдони меҳнати созанда садоқатмандона дар анҷоми корҳои бунёдӣ бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ саҳмгузорӣ мекунанд.